Бисмиллаҳирраҳманирраҳим. Дар байни мо шумо нафароне ҳастанд, ки ба чӣ кор даст зананд, ҳамааш намешавад. У тоифа инсоноя дар ҷомеа чӣ мегӯянд? Новбакор ё ки ноомад, ҳар гуна лақаб мекунанд. ҳикояи имрӯзае ки нақл мекунем махсус ба ҳамин тоифа гурӯҳи нафарон алоқамандӣ дорад. қаҳрамони имрӯзаи мо низ аз тоифаи ҳамоно аст. ба чӣ коре даст занад, доимо кораш нобарор анҷом меёбад. ин воқеа каме тарихӣ аст. дар замони сулолаи ғазнавиҳо шуда гузаштааст. дар як аз чойхонаҳо як мусафеде бо номи, аниқтараш бо лақаби Тикиди бобо чойкаш буд. мардуми чойхона мегуфт: бобои Тикидӣ чоя биёр, бобои Тикидӣ нона биёр, бобои Тикидӣ хӯроки мо куҷо шуд, бобои Тикидӣ фалон чиро биёр. ҳамин гуна бобои Тикидиро фарёд мекарданд. рӯзе аз назди чойхона Султон Маҳмуди Ғазнавӣ мегузараду ва барои истироҳат ба чойхона медарояд. мебинад, ки ҳама мардум бобои Тикидӣ чоя биёр, бобои Тикидӣ нона биёр, бобои Тикидӣ фалон чира биёр. бай Султон писанд меояд ва фарёд мекунад: бобои Тикидӣ ку иҷа биё. вақте ки Тикиди бобо назди Султон меравад, мегӯянд: хуб номи аҷиб доштӣ, чаро туя ин мардуми чойхоначиҳо ҳама туро Тикидӣ ном лақаб карданд? ин чӣ маънӣ дорад? об мусафед мегӯяд: ҳамин ба чӣ кори даст занам, корам барор намегирад. рӯзе мегӯяд, дар ҳамин чойхона ҷумаки чойник шама пур шуда буд. хосту мега ҳамун шамая бо чӯбча гирам, чӯбча дар дурунаш шикасту баъд аз ҳавай дига мара ҳама Тикидӣ мегуфтагӣ шуд. пеш аз инам дига корам барор намегирифт, худаш мегӯяд. хуб, маънои Тикидӣ ин аз луғаи туркӣ гирифта шуда маънои рӯз кардана дорад. як чизе ки рӯз карда мондааст, дар мондааст дар чизи дигар, ҳамина Тикидӣ мегӯянд. хулас ба Султон Маҳмуд ин мусафед писанд омад. воқеое ки бар ӯ кардаасту ҷомаи амал напӯшидааст, онҳо ҳам писанд омад. гуфт: ҳамин мусафеда ман як санҷида бинам. ва ба қасри худ баргашту ашрофзодаеро супориш дод, ки ҳар рӯзе ба бобои Тикидӣ як лаганд пахлава омода карда, дар даруни ҳар як дона пахлава як донаги тилло мемонед ва бурда ба Тикиди бобо медиҳед. хуб, ин кора карданд. ба афсаре супориш доданд, ки бурда ба Тикиди бобо тиҳад. афсар овард, гуфт: ин аз дарбор Султон ба шумо тӯҳфа кард пахлаваро ба бобои Тикидӣ. бобои Тикидӣ хурсанд пахлаваро гирифту сӯни хона раҳ шуд. дар ними раҳ ба сараш фикре омад, ки агар ин пахлаваро ҳозир ман хона барам, ҳамаро мехӯрану ҳеҷ фоидаш намемонад. хубаш ҳозир дар раҳ мефурӯшам ина, як қисмати пула дигар камбудиҳо сарф мекунам, як қисмат дигар як намуди дигар ширинӣ мегирам. ҳама хурсанд, ҳам кори хона буд. бобои Тикидӣ аз тилло доштани пахлава хабар надошт. хулас мерад дар раҳ ба бозор медарояд. фарёд мекунад: мардум биёед, пахлава аз даргоҳ, мардум биёед, пахлава аз дарбори шоҳ, аз дарбори Султон омадааст, пахлаваҳои шоҳона. хулас реклама мекунад. нафаре пайдо мешаду Тикидиҳоро ҳамаша харидор карда мегирад. чанд диноре метиҳад ҳамон замона, чанд миқдор маблағе метиҳад. бобои Тикидӣ хурсанд мехеза мерад. ин нафаре ки пахлаваҳо харида буд мерад, якта мегазад, ки аз дарунаш тилло мебарояд. дуюмаша мешиканад, сеюмаша мешиканад ва мебинад дар маҷмӯъ аз ҳар якташ яктаги тилло. хурсанд мешад. Тикиди бобоям хурсанд мерад, камбудиҳоша ислоҳ мекунад, баъзе камбудиҳои оилавӣ. рӯзи дигар боз ҳамон афсар боз мебиёрад як наъли пахлава. Тикиди бобо боз хурсанд, боз мебарад ба бозор мефурӯшад.
он нафар пешакӣ омада ба бозор истода буд. Нафаре ки дафъаи аввал пахлаваро харида буд, ӯ медонист ки аз дарбор меояд чӣ сире ҳаст. доимо сари вақт омада меистод ва ҳамон пахлаваро харидорӣ мекард. ҳамин ҷараён 1 моҳ давом кард. 1 моҳ аз дарбор пахлава меомад, тикдибоҳо дар бозор мефурӯхт, хурсанд хона мерафт. ӯ нафар пахлаваро харида бурда тиллоҳоро ҷамъ кардан мегирифт. аз байни 1 моҳ гузашт. Султон Маҳмуд гуфт: як бора ин бародари мо чӣ кор карда бошад, дӯсти деринаи мо, шояд зиндагиаш ягон хуб шуда бошад. Султон Маҳмуд ба ошхона омад, дид ҳоли ҳамон тикдибоҳо ба ҳамон ҷелаки даридагӣ шуд, ҳамон тоқи каҷалаш карди, ҳоли ягон шароити хуб нашудааст. бобои тикидӣ: ман ин қадар ба ту пахлава роӣ кардам, ту чӣ ягон шароитат хуб шуд? Мега: о бале, пахлаваи ҳар рӯз мефурӯхтам, як хурдани бо дигар чиёб мехаридам, хело хуб шуд. Султон мегӯяд: охи ӯ дар даруни ӯ пахлава мо ба ту тилло мефиристодем, кани ӯ тиллоҳо, ман аз ин тиллои шумо бехабар. Султон Маҳмуд як ханда мекунад, мегӯяд: фаҳмо ки чӣ, барои чӣ туро тикидӣ мегуфтем? хуб, мега хайр, рафтем ҳамроҳ ба қаср меравем. тикидиро гирифту ба қаср бурд ва ба хазинаи шоҳона даромаданд. он қадар тиллоҳои дарборро бобои тикидӣ диду ба як ҳаяҷон афтод. Султон гуфт: бобои тикидӣ, мана лапоткаро ба тилло зан, чӣ қадаре ки тилло дар ҳамин лапотка монад, ҳамаш аз ту. агар донед лапоткаҳои давраи пешин аз чӯб буданд, онҳо нимдаврашакл буданд. ин бобои тикидиам саросемавор лапотка дар шакли дуруст не, ӯ чапаша зад бар тилло. вақте ки лапоткаи боло бардошт, ягонта тилло дар лапотка намонд, ҳамаш афтод. ин даврашакл ки буд, наистод. Гуфт бобои тикидӣ: ман чизи тайёра додам, уда карда натонистӣ. ин мегӯяд: пас барои ту чизе додан наркор ки ту меҳнат кунӣ. Султон як-ду афсаронро супориш дод ки боборо ба фалон замин баред ва гӯед ки як санг интихоб кунад. ҳамин сангро ба кадом дурӣ партояд, радиуси ҳамон қадар замин тиед, гирад киштукор кунад, деҳқонӣ кунад. шояд худованд барои меҳнатҳои кардааш ризқаша тияд. мо чизи тайёр додем, нашуд. пас дар чизи тайёр ризқи ин набудааст. хайр, рафтанд. Тикидибобо ду афсари дигар. аз ин супориш Тикидибобо хабар надорад. ба он манзил расиданд. афсар супориш дод ки бобои Тикидӣ, санг интихоб кунед. Тикидибобо ба фикр заду гуфт: агар ҳозир санги вазнин интихоб кунам, ба вазни ҳамин санг ба ман тилло метиҳанд. хуб, як санги вазнина интихоб кард. афсар гуфт: аку бобои Тикидӣ, санга бардореду ҳавола тиед. чанд куҷое ки ҳамин санг рафта афтад, ҳамон қадар замин аз шумо. ин бобои Тикидиам ба як зӯри санга боло бардошт. дар вақти ҳавола кардан дар зери санг монду ҷон дод, аз олам гузашт. хулас ин воқеа афсарон омада ба Султон Маҳмуд гуфтанд ки ҳамин гуна воқеа шуд. Султон Маҳмуд як оҳ кашиду гуфт: ин чӣ кори кардаи ман буд? ҳамон мусафеди бечора дар ҳамон чойхона бароҳат кор карсо буд. дар ҳамон ҷо як сухани машҳури худаша гуфтааст. ҳоле сухан байни бобоҳо бибиҳои мо каме замзама мешавад, дар ягон ҳамин коро шавад ҳамчун матал мегӯянд. Султон Маҳмуд дар он ҷо гуфта буд ки агар надиҳад маъбуд, чӣ кунад Султон Маҳмуд? дар ҳақиқат агар худаш надиҳад, чизи тайёр дар дастамон бошад, наметавонем гирифта. дар даҳонамон луқма тайёр бошад, хоида наметавонем. ҳама чӣ бо азми ӯст ва бо меъёри худ. агар оиди ин қисса ягон
фикру андешаи худатон бошад ва чӣ хулоса баровардед, лозима буд баён кунед. фикр мекунам мазмуни ин қисса андешаталаб аст. баъзан вақт фикр мекунем ки мо ин қадар меҳнат мекунем, соҳиби чизе намешавем, дигаро меҳнат накарда соҳиби бисёр чӣ мешаванд. албатта ҳар як ин санҷиш аст. ба касе ризқ ба зудӣ меояд, ба касе мисли бобои тикидӣ чизи тайёрам гирифта наметонад. ин азалӣ аст, абадӣ аст ва ҳаёт ҳамин хел муборизаву ҳамин гуна ҷаҳишҳоро талаб мекунад. аммо ноумед шудан лозим нест. фикрҳои худро баён кунед. фикри шумо барои мо муҳим аст, барои рушди канал, рушди худамон ва барои наворҳои ҷолиби оянда фикри шумо барои мо зарур аст. агар писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед ва агар малол набошад, канал обуна шавед, наворҳои ояндаи моро интизор шавед. хайр то боздид. паноҳи Аллоҳ бошед.